мақомоти расмӣ мегӯянд вазири нақлиёти Тоҷикистон қасди худкушӣ кардааст. Бино ба хабари Доистони кулли Тоҷикистон, Худоёр Худоёрзода субҳи имрӯз дар пайи муноқишаи оилавӣ ба ҷони худ суиқасд намудааст. Наздиконаш ӯро наҷот доданд ва ҳоло Худоёрзода дар бемористони Истиқлол бистарӣ мебошад. ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод аз пайи таҳқиқи ин ҳодиса буд ва бо мо дар студия қарор дорад. дуруд бар шумо ва метавонед бигӯед ки то ин лаҳзаҳо чӣ тафсилотеро пайдо намудед? салом шало. дар ҳоли ҳозир ҷаноби вазир дар корпуси ҳафтуми беморхонаи Истиқлол дар шӯъбаи реаниматсия дар ҳолати вазнин бистарӣ аст. табибони ин беморхона дар суҳбат ба мо гуфтанд ки вазир дар шикамаш 2 зарби корд хӯрдааст ва бо ҳамин ҷароҳат субҳи барвақти имрӯз ба беморхона оварда шуд. табибон гуфтанд ки вазир чандон вазъияташ хуб нест, вале аз шарҳи бештар бо мо ҳеҷ иттилоӣ надоданд. хуб, то ҷои огоҳӣ дорам, шумо кӯшиш кардед бо наздикони ҷаноби Худоёрзода ҳам суҳбат шавед. онҳо чизе гуфтанд? бале, дақиқан вақте бо наздикони вазир аз ҷумла бо фарзандонаш ки дар вақти ҳамин ҳодиса дар хона буданд дар тамос будем, онҳо аслан ҳарфе вобаста ба ин ҳодиса назаданд. танҳо хоҳараш Азизхонум дар суҳбати телефонӣ гуфт, ба онҳо хабар доданд ки каме табаш баланд шудаву ба беморхона бурданд ва дигар ҳеҷ чиз нагуфт. ба ҳамин тартиб на наздикон ва на вазорати нақлиёт дар ин хусус суҳбат накарданд. бубинед, аз ин пештар мо чандин бор шоҳид шудем ки баъди ҳодисаҳои нохуш фавран хабар нашр мешавад ки фалон қазия худкушӣ аст. масалан, ахиран дар робита ба марги сарбози қисми низомӣ вазорати дифои Тоҷикистон Рамазон Зоиров 4 ҳамхидмати ӯро дастгир карданд. ҳарчанд қаблан гуфта шуда буд ки Зоиров худро аз беэҳтиётӣ парондааст. оё дар робита ба қазияи вазири нақлиёт додситонӣ ё муфаттишон расман ҷузъиёте доданд то ҳоло? бибинед, додистонии кул ба ҷуз аз хабари расмие ки нашр кард тафсилоти бештар намедиҳад ва табибони беморхона ҳам гуфтанд вазир бо 2 ҷароҳат, яъне зарби корд оварда шуду унҷо ҷарроҳӣ карда шуд, дигар ҳеҷ иттилоӣ дода намешад. ёдовар мешам ки Худоёр Худоёрзода 3 сол пеш, соли 2017 ба ин тараф вазири нақлиёти Тоҷикистон мебошад. бо сипос аз Мирзонабӣ Холиқзод ва мунтазири маълумоти бештар дар ин бора.